Ассалому алейкум. Ҳакимҷон азиз, сӯзи саломатиёт назай. Ки ҷойда бошӣ, саломат бошӣ бародарҷон. Ҳакимҷон, манам шавҳари Наргиси апа. Ана чандин қабос шид ки апа дар ҳақиқат зиққи бисёр кардиса, ё ки ба дараҷаи мазаш гирехт. Хостем ки ҳамин бародаро сабаб шаванд ту ёф шавӣ бо мо алоқа кунӣ. Ба ҳамин хотир ҳам бародари бобоҷон илтимос кардем ки дар навори худаш моро мақсади як реклама куна ки шумо куҷое бошӣ, бо мо алоқада боше. Беҳад апа зиқ шавад, мақсад бисёр фикр мекуна ки додарои мо куҷо шид. Ана илтимос кадом инсоне ки мақсади бародари моро ки ҳакимҷона ба фамилия номаш Абдуллоев Ҳаким, додарчавай Абдуллоев Азиз, ки ҳамин шахсо мода асосан дар коранд. ҳамино илтимос ба ҳамин номере ки дар навори ҳамин акамай илтимос ба мо алоқада бошанд. Ассалому алейкум дӯстони меҳрубон, худованд ҳифзтон кунад. Бо ҳам тоқи шилакам, бо ҳам та видеои дехонӣ даҳи ҷомаем иншааллоҳ дуогӯ боше. Ина бачаҳо, бародари азиз. Хоса аз ин ки бародарони азиз, ами Абдуллоев Ҳакимҷон гумшидагия ки язнашино видео кардан, хак маҳкам кардагим. Ба хотири худо ҳамин видеоро паҳн кунед. А бача 1 минута ҳамин видеоро паҳн кунед. ҳамиам тоҷики хидмаи худованд фарзандои ҳеҷ каса гум накуна. Модаро ҳеҷ каса, хоҳаро ҳеҷ каса гум накуна. Баъд як чиз ба ҳамин мардуме ки ниёзманданд. Худованд аку чӣ мегӯянд, мушкилӣ то осон гардна. Пайғамбари худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд ки 500 сол пеш аз бойҳо аввал камбағалҳо ба биҳиш медуроянд. Худованд ин неъмати бузурга ба ҳар як шахси ниёзманд додагия дар рӯзи қиёмат. Аммо шумо аз ин истифода бурда мутаассифона ҳамаро дар назар надоред. баъзет машинникӣ менӣ, дурӯғ мегӯӣ, дуздӣ менӣ, мисли бобои лангарӣ паставид менӣ, баъд сум пайдо менӣ, баъд чӣ кор мекунӣ? Инам хеле бечора дар бало мезана. Аз худо битарсед. Истифода на сӯ истифодаи фарзандо, сӯ истифода аз маъюбои хонатон, сӯ истифода аз баъзе дист шикаста. Худо шукр бутия. Аммо Парвардигор чунин санҷишоро додад ақл кунӣ. Ай бай ба худо. Я тагешта Новосибирск, я тагешта иҷа, я тагешта иҷа. ай бай ба худо ки мардума фан накунӣ. Худо ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. илтимос ҳамин бародар дар ҷои де ба ҳамин рақамҳо язнаш занг бизанед. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ.